қурби доллари амрикоӣ аз имрӯз дар бонкҳои тиҷоратӣ 1220 сомонӣ муқаррар шудааст, вале то имрӯз қурби расмӣ 1300 сомонӣ буд. тоҷирон аз замони болоравии қурби расмии доллар нархи маҳсулоти худро ба таври мулоҳиза боло бурданд. дар тоҷикистон роиҷ шудааст, ки дар сурати поин рафтани қурби доллар нархи маҳсулот дубора поин намеравад. коршиносон ин равандро бо ҳарос аз ояндаи норӯшани доллар дар тоҷикистон марбут медонанд. аксар коршиносҳои асъорӣ мегӯянд, ки поёнравии нархи доллар муваққатӣ аст ва шояд боз дар муддати 2 ҳафта ё 3 ҳафта ё шояд дар муддати 3 моҳ боз шояд нархи доллар афзоиш ёбад. зимни нигаронӣ аз болоравии нархи маҳсулот ва поин наомадани нархи онҳо дар ҳоли арзон шудани қурби доллари амрикоӣ, сокинон мегӯянд фурӯшандаҳо аз ин кор фоидаи бештар ба даст меоранд. манам нафаҳмидам. ҳам як баланд кашид камтар паст мекунад, бо ҳамон пешинаш ворид бо мемонад. кашничам мояша мепардурам. ҳама чия маҳсулоту. ман нафақахӯр. бачам хай кор мекунад хайрия. намошад намедонам чӣ зиндагӣ мекунад. ин 600 додагишва. ҳозир капитализм шудааст рӯз ба рӯз. мо пенсионерҳо мана меваҳоя гирифта наметавонем. меваҳо қиммат. сокинон ҳамчунон мегӯянд, ки дар пайи болоравии қурби доллар нархи маҳсулоти тавлидоти дохилӣ ба монанди пиёз ва картошка низ боло рафтааст. استحصال خدا من افتضاح همین حصار با مثلا یا کرمانتبه یا شهریتوز با همون مواد خوراک همون دلار قطعی نخرد میکنه یا نکشنده. иқтисоддон фозилҷон фатҳуллоев мегӯяд, ки дар ин сурат ниҳодҳои назоратӣ бояд фаъолтар шаванд. ҳастанд маҳсулотҳое ки аз пасту боло шудани нархи асъори доллар вобастагӣ надоранд ва дар ин масъала бояд аллакай хадамоти зиддиинҳисорӣ аллакай бедор шавад. болоравии нархи маҳсулот дар тоҷикистон баъд аз ҳамлаи русия ба украина ва таҳримҳои сахти кишварҳои ғарбӣ зидди Москав ба вуҷуд омад. чунин ҳодисаҳо ба якбора болоравии қурби доллари амрикоӣ ва коҳиши арзиши рубли русӣ низ боис шуд. бо таваҷҷӯҳ ба он ки бахши аъзами маҳсулоти ниёзи аввалия аз хориҷ ба тоҷикистон ворид мешавад, дар дигаргунӣ дар бозори беруна таъсири худро ба зиндагии сокинон мерасонад.